Мақомоти интизомии Тоҷикистон тақрибан як ҳафта мешавад, ки аслан дар хиёбони марказии шаҳри Душанбе, дар майдони Исмоили Сомонӣ, дар назди сафоратхонаҳо, резиденсияи сафирҳо ва хусусан дар назди биноҳои стратегии Тоҷикистон тадобири амниятиро ташдид бахшидаанд ва мо мебинем, ки дар назди ин биноҳо, хусусан ҳангоми шаб ё бегоҳӣ, афроди мусаллаҳ ҳамроҳи нозирони роҳ ба назар мерасанд ва ҳамчунин мошинҳои ҳарбӣ, ки шомили 10 то 15 нафар аз афроди мусаллаҳ ҳастанд, ки ҳамроҳшон аслан автомати Калашников аст, дар кӯчаи марказии шаҳр раво мекунанд. Мақомоти интизомии Тоҷикистон, хусусан Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, мегӯяд, ки ин тадобири амниятӣ ба хотири бехатарии шаҳрвандони Тоҷикистон аст, ки ҳангоми бегоҳ бояд шаҳр ва нуқтаҳои аслӣ ва ҷойҳои серодам таҳти назорат қарор дода шавад ва ин тадобир ба хотири ҷилавгирӣ аз ҳар гуна амалҳо ва ҳаракатҳои харобкорӣ гирифта шудааст, ки ба таври давомдор идома мекунад. Сокинони пойтахт ҳам дар суҳбат ба мо мегӯянд, ки ба фарқ аз дар 3, 4, 5 ҳафта пештар, воқеан ба таври назаррас масъалаи ташдиди амниятӣ ба назар мерасад ва онҳо низ мегӯянд, ки бо тааҷҷуб суол медиҳанд, ки чаро ин тадбирҳои амниятӣ, яъне афроди мусаллаҳ, бештар дар шаҳр зоҳир мешавад ва ба чашми онҳо мехӯрад. Вале ҳанӯз мақомот ба таври расмӣ посухи расмӣ дар мавриди ин тадбирҳои амниятии худ изҳор надоштаанд. Одатан дар Тоҷикистон тадобири амниятӣ дар рӯзҳои идҳои миллӣ, хусусан дар рӯзҳои ба муносибати истиқлоли Тоҷикистон гирифта мешавад, ки дар сарҳадот назорат таҳким бахшида мешавад ва хусусан дар даромадгоҳҳои шаҳр роҳҳои мошингар низ масдуд карда мешавад. Танҳо тадбири амниятие, ки дар як соли охир ба чашм мерасид, ин дар назди сафорати Русия буд, ки баъд аз куштори сафири Русия дар Туркия тадобири амниятӣ дар тамоми сафоратхонаи ин кишвар, хусусан дар Тоҷикистон низ ташдид карда шуд, ки ҳангоми бегоҳ дар назди бинои ин сафорати Русия ҳамеша ва тамом вақт мошинҳои ҳарбӣ ва афроди мусаллаҳ қарор доранд.